برادر سلام علیکم. از شما خواهش میکنم که همین کسبی که من نشان دادم شما یاد گیرین همین کانالی ما یگان تاتون میسو به خاطر پرسموتر به خاطر خیلی چیزا نشان ندادم خطو دستگیری کردی مورا میسو پیشروی میسو برای میسو رحمت برای هم دستگیری تون کسی میسو просто ҳозир мақсади гап хулосаи гап дабиём радиатори пачка заводской дефект дора мисол вазни намебаре пуш мекунед ё падарка ё ягон чи мебаре ҳама одам да шахс да мисол як аз да мерасонӣ ана кор намекуна баравай метавонада заводской ё я назди уста мебарен ё хонато мебарем мери кор намекуна барои ҳамин дарсои мо ёдгирӣ ноз ма радиатор нишонтон метиҳем заводской дефект як кнопкаш кор намекуна барои мисол ҳозир ма ҳамин мекушум бо хай суҳбат мекунем гап мезанем як ҷоя мебинем нигоҳ кунем бачо бисмиллаҳи раҳмони раҳим так бачо не тамошо кунем нем як кнопкаш кор намекуна ина нигоҳ кунем ина прибори ма теста нигоҳ кунем хушрӯ ма фонари гирон кунам нигоҳ кунем ина нишон надодеста диде полни гирон ина якташа банобад айҷош ҷумидагӣ нест анаки димшаймана нигоҳ кунем диден ина киштум гирон кардам ина дигаришам гирёнай ина пеш мекунам бинен дигаришам гирёнай ина гирёнай неки нишон надодеста ма мекушум айбшам мефаҳмем ку заводской дефекта ё ҳами ягон кас ягон симош буромадаги хуб иш қилиб якҷоя мебинем ки дар ҳамин вазъият худмонам агар бошем мисол бифаҳмем битонем соз кардан яке видеои ма арзиши лайка дора бародаро ки ма бепул ба шумо касб омӯхтастам тор так мисол чӣ дорад хуб дар камера хушрӯ метова анайхеш кунем хушрӯ битова бинед да ина нигоҳ кунем ма мекушам дид чӣ пачкаи вентилятор дора анака симоша сравнивать мекунем хуб иш товрияй айтен сирхи сафед дар ҷо подключение товрияй короче иш қилиб симош дили пир қатӣ ҷоҳо шондай симош ҷоҳо шондай ягонташ гирехтагӣ нест ҳозир ма кнопкара месанҷум отделно ки действительно айби кнопка ё ягон дарди дига дорад ё метонем тенам санҷем прамой тенам метона шида тен созай бачо тен саргардонида тен нест анака бачо ба якҷоягӣ месанҷем
намедон дара чашми шумо чӣ метова озяда нигоҳ кунед дараму камтар чида намеояд ҳа бурмасанҷо ҳами дытай ҳами мобайн хоб и кнопка кор задай кор кард бачаҳо кнопкаҳо кор мекунанд интереснаш диди кнопкаш кор мекардай кнопкаҳош кор мекардай значит чи дарди серьёзный дора ҳозир меомад бародаро ман дарди ира ёфтам нигоҳ кунед ина бародаро ман ира хабе ҷоашдаш занам шумоам якҷоя бинен хуб ина анаки дарди асосиша ёфтем ина диди инем патак буромада инем бех и сыз гар мекуна диден хай брат мегирем яна канишки мегирем сахтш мекунем инем қакор шумо бинен ёд гирем барои худтон ободу саргат баланд бошед бачаҳко